ва имрӯз ҳам акнун чун орзу ва таманноҳои мардуми шарифи тоҷикистон пирӯзии Баҳодур Усмоновро интизор буданд ва аз нигоҳи шумо ин рақобат чӣ гуна сурат гирифт? Чӣ гӯям, ҳамчун як мутахассис, ҳамчун як дар соҳаи бокс ки ман худам зиндагӣ мебарам, кор мекунам, як чиз мегӯям ки он чизе ки Баҳодур Усмонов дошт вай ҳама қувваву ҳама нерӯша сарфа кард. Валекин хеле ки мо пеш аз ин мулоқот суҳбат кардем, гуфтам ки аз ҳисоби доварон ноадолатӣ шид аз сабаби 5-0 доданашон ва ё метавонистанд 3 додиянд ё 4-1. Валекин дар ҳолати агар аз ҷиҳати игравик будан рақобат бурдани Баҳодур ғолиб буд Баҳодур. Агар мо аҳамият дода бошем, вай дастои дароз ҳама ҳаракатҳо гузашт, валекин як чиза фаромӯш накунем, боз ман пеш аз ин рақобат суҳбат кардам бо Баҳодур, гуфтам ки Баҳодур кӯшиш кӣ наздик набон дар омадана. Ҳамин хатогии бузурги вай буд, каме аз ҳамин чиз истифода набурд. Ба раунди аввал мо агар таваҷҷӯҳ кунем, бештар Баҳодур дифоъро ихтиёр кард, яъне наздик шудан ба ҳариф он қадар майл надошт. Сабабаш дар чӣ? Сабабаш дар ин аст ки рақобат 3 раунд аст, 9 минут аст. қувваву нерӯра дар дигар раундон истифода бурдан дар кор. Мо якум раунд мегем раунди нигоҳ доштан, хабар гирифтан, аз кадом паҳлӯ зарбаи сахт мезанад, чӣ ҳаракатҳо дорад. Дуюм раунд боз баъд мо худамонам мекушоем. Ин техника мактаби варзишии Шамсии Мирзо Каримович аст. Агар аҳамиятен рақобатҳои ман ҳам низ ҳамин хел буд. Авзали агар қисми раунди якум бигем баробар буд, барое ки ҳам зарбаҳои Баҳодур буд, ҳам ҳадафҳои давлати Ӯзбекистон буд, валекин аз дуюм раунд Баҳодур Усмонов тавонист он чизе ки мо мехостем аз сар ба шикам, аз шикам то сар, ҳаракатҳое ки 3 зарба ҳаст, 2 зарба ҳаст, ин чиз истифода бурд. Валекин чӣ хел судё доварон нигоҳ доштанд, ман ҳайрон. Ози агар аҳамият битем ба гуфти доварон 3 минуте ки рақобат бурдан, дар 3 минут ғолиб Элнур баромадагар. Аммо дар асл ин баробарӣ буд ва ё метавонистанд 2-2 тиянд. Ҳама доваро баробарӣ тиянд. Якум раундро. Авози агар мо нигоҳ кунем, дуюм раунд ҳаракати Баҳодур зиёдтар аст, хубтар аст. Агар мо ҳисоб кунем, агар зарбаҳоро ҳисоб кунем, зарбаҳое ки дар чӣ мегӯям дар ҳадаф мерасад, аз Баҳодур зиёдтар аст, валекин давлати Ӯзбекистон он чӣ мегӯям зарбаҳои задагӣ аст ки ва ё намоёнтар аст. Элнур. Бале, бале. Сеюм дараҷа ҳамин мақоми варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як федератсияи байналмилалӣ нишон диҳем. Бояд мо ҳамавақта кор кунем ба федератсияҳо, бо доварон кор кунем ки ин хел рақобатҳоро битавонем гирифта. Агар ба нигоҳи ман бигӯем ки бойдодагӣ не, инҷода баробарӣ буд ва ё метавонистанд давлати Ӯзбекистонро тиянд, метавонистанд давлати Тоҷикистонро тиянд. Валекин нигоҳи доварон, ҳаракату бисёр наздик даровардан, зарбаҳои ҷиддӣ задан, дар ҳадаф расондан, давлати Ӯзбекистон ғолиб баромад.